ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. тамошобинони шабакаи мо, дар навори гузашта дар мавриди ахлоқи зебо ба шумо аз Қуръон ва суннат барои ибрат далелҳо овардем. дар ин навор дар мавриди ахлоқи зишт, яъне ахлоқи бад суҳбат хоҳем кард. ногуфта намонад, мо ин мавзӯъро як қисмашро навор кардем. аз сабабе ки навори мо дароз нашавад, шакли пурраи ин мавзӯъро дар шакли китобӣ аз шабакаи телеграмии фикрҳои исломӣ пайдо карда метавонед. инсоне ки ахлоқи зишт дорад, ба ин қисмҳо ҷудо мешавад. дар ҳадисе ки ибни Масъуд ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: дурӯғгӯй ба бадӣ ва бадӣ ба дузах мебарад. агар инсон бардавом дурӯғ бигӯяд, бо мурури вақт дар назди Аллоҳ казоб навишта мешавад. муттафақун алайҳ. дар ҳадисе ки Баҳз ибни Ҳаким аз падараш, ӯ аз бобояш Муовия ибни Ҳайдар ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: вой бар ҳоли касе ки барои хандондани мардум дурӯғ мегӯяд. вой бар ҳолаш, вой бар ҳолаш. ривояти Тирмизӣ. дар ҳадисе ки Абу Ҳурайра ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: се тоифа мардум ҳастанд ки рӯзи қиёмат Аллоҳ бо онҳо сухан намегӯяд, онҳоро пок намекунад ва ба онҳо наменигарад ва барои онҳо азоби дарднок аст. пирамарди зинокор, подшоҳи дурӯғгӯй ва камбағали мутакаббир. ривояти Муслим. дар ҳадисе ки Абу Ҳурайра ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: мунофиқ се аломат дорад. сухан гӯяд, дурӯғ мегӯяд, ваъда диҳад, хилоф мекунад, амонат гирад, хиёнат мекунад. муттафақун алайҳ. мунофиқӣ дар ин ҷо на ба ақида, балки ба амал алоқадор аст. зеро мунофиқӣ агар ба амал алоқадор бошад, ҳаром аст, аммо ба ақида алоқадор бошад, куфр аст. аллоҳ нигоҳ дорад. дар як ҳадисе ки Муслим аз Оиша радияллоҳу анҳ ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: худатро нигаҳ дор, эй Оиша, чунки Аллоҳ бадахлоқӣ ва гуфта шудани суханҳои бадахлоқонаро дӯст намедорад. муттафақун алайҳ. дар ҳадисе ки Оиша радияллоҳу анҳ ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: беқадртарин инсон дар назди Аллоҳ ҳамонест ки мардум аз тарси бадахлоқияш бо ӯ муомила намекунад. муттафақун алайҳ. муғира ибни Шуъба гуфт ки аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам шунидааст: Аллоҳ се хислати шуморо бад мебинад: сафсатагӯӣ, зоe кардани мол ва саволи бисёр додан. муттафақун алайҳ. дар ҳадисе ки Абу Ҳурайра ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: банда чӣ будани як суханро надониста ҳарф мезанад, пас он бо туфайли ҳамин суханаш ба қаъри дӯзах меафтад, ки аз байни мағрибу машриқ чуқуртар аст. муттафақун алайҳ. дар ҳадисе ки Абу Ҳурайра ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: барои бад будани инсон бародари мусалмонашро таҳқир кардан кифоягӣ мекунад. ривояти Муслим. аллоҳ таоло мегӯяд: эй касоне ки ба Аллоҳ ва расулаш имон овардаед ва ба шариати ӯ амал намудаед, гурӯҳе аз мардон гурӯҳи дигарро масхара накунанд, шояд он масхарашудагон беҳтар аз онҳо бошанд, ва гурӯҳе аз занон гурӯҳи дигарро масхара накунанд, шояд он масхарашудагон беҳтар аз онҳо бошанд. ва аз ҳам айбҷӯӣ макунед ва якдигарро ба лақабҳои зишт махонед. чӣ бад аст номи фисқ пас аз имон овардан? ва касоне ки аз масхара кардан, айбҷӯӣ кардан ва ба лақаби зишт ном гирифтан тавба намекунанд,
худ ситамкоронанд. дар ҳадисе ки Восила ибни Асқа ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: аз мусибати бародарат хурсанд машав, то ки Аллоҳ ба ӯ раҳм намуда туро ба бало гирифтор накунад. ривояти Тирмизӣ. дар ҳадисе ки ибни Масъуд, ибни Умар ва Анас радияллоҳу анҳ ривоят кардаанд, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: рӯзи қиёмат ҳар як хоин парчам дорад ки мегӯянд ин хиёнати фалонӣ аст. муттафақун алайҳ. дар ҳадисе ки Абу Ҳурайра радияллоҳу анҳ ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: аллоҳ таоло мегӯяд: се тоифа мардум ҳастанд ки рӯзи қиёмат ман душмани онҳоям. касе ки бо номи ман ваъда дода сипас хиёнат мекунад. ривояти Бухорӣ. аллоҳ таоло мегӯяд: эй касоне ки имон овардаед, садақаҳои хешро ба миннат ниҳодан ва озор расонидан ботил макунед. дар ҳадисе ки Абу Ҳурайра радияллоҳу анҳ ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ҳар ки моро фиреб диҳад, аз мо нест. муттафақун алайҳ. дар ҳадисе ки Маъқал ибни Ясор ривоят кардааст, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ҳар киро Аллоҳ ба қавме сардор кунад ва ӯ қавми худро фиреб диҳаду дар ҳамин ҳолат бимирад, бешаку шубҳа Аллоҳ ба ӯ ҷаннатро ҳаром мекунад. муттафақун алайҳ. чӣ гунае ки дар боло зикр кардем, давоми ин мавзӯъро дар шакли китобӣ аз шабакаи телеграмии фикрҳои исломӣ дастрас карда метавонед.